Салом алейкум подписчикони канали Gap TG. Инак мо барномаҳоро чӣ ваъда дода будем ки сару кор фақат бо реперо мешавад. Хеле шид канал да хомӯшӣ буд. Ай сабабе ки камтарак проблемаи зиндагӣ дадем. Ина проблемаҳоро паси сар кардем, барномаҳоро сар метем. Якум репере ки қатиш видео кардем и Ҷонфидо Раҷабовай. Ваям репере, но репери новичока. Қати авай якум видеоро кардем. Хулоса ба қарибӣ да канал мепартоем. Қати Фидо шогирди рали қати кардем. Қати MB Кеш бо нави дигарош қати кардаги музира шуда. Оста монтаж кардав партофтан мегирем. Хулоса барномаҳо чӣ мешаванд? Барнома 10 қисм дора. Ҳар як барномае ки мешава қати ҳар як репер мақсад ҳар як тавайда код дода мешава. Кода вайо мегиранд да ягон ҷо сахранид мекунанд. 10 та барнома кишид мегирем ва қуръакашӣ мекунем. Кадом коде ки биромад мо 2 та клип сёмка мекунем ҳамун репера. Якташ да канали вай меравад, якташ да канали мо. Хулоса бародаро видеоро поделиться кунем, чтобы мо дам кормон да результат шава. Мо ҳам бинем просмотрҳо чӣ зиёд шаванд. Ҳамун қадар мо ҳам гуфтиу гапо кайфи кор мо метиҳам, мо ҳам айпай кор бор мешем. Хеле вақти меҳнат мекунем, мебинем фоидааш нест, ба вуҷудам дил монда меши. Ашмо че бародаро медирен, амия подписаться, колокольчика мечикан, ба медирен я просмотр мешен, ай навигариё хабардор мешен. Хулоса боқӣ паноҳтон ба Худо. Дастгирӣ кунем, лайку коммента аётон наборем. Боқӣ сарбаланд.